салому алейкум ба ҳама дӯстон бародаро, хуш омадем ба канали Аъзам блог. Дӯстон, видеоролики имрӯза қисми д видеоролики гузашта. ба касе ки видеоролики интерес марамат тамошо кунем. мо бошад сар мекунем, рафтем. Трамп дар Италия. 13 май соли 2017 Трамп ба Италия меояд. вақти поён омадан аз ҳавопаймо мехоҳад ки дасти ҳамсарашро дорад, лекин ҳамсараш дасташро ба ӯ намедиҳад ва дасташро мекашад ва Трамп маҷбур мешавад ки дасти худашро боз ба қафо гирад. Трамп дар Исроил. Якумин боре ки Трамп бо Меланиё ба Исроил меояд, дар ин ҷо ҳам Трамп кӯшиш мекунад ки дасти ҳамсарашро дорад, лекин Меланиё инро рад мекунад. биёед дӯстон, ман ин кадрҳоро як бор оҳиста мекунам, шумо бо диққат тамошо кунед. рӯзи савганиёткунӣ. биёед ин рӯзро ба ёд меорем. дар ин ҷо чӣ хеле ки мо дида истодем, дар тари Меланиё як палтои зарди хело ҳам босифат аст. ва дӯстон, бинед ки дар ин ҷо ҳам Трамп чӣ кор карда истодааст. лабханди маҷбурӣ. Трамп аз Меланиё хоҳиш мекунад ки дар назди халқ як бор ҳам бошад лабханд кунад ва Меланиё аз ночорӣ як лабханд мезанаду ва мегӯяд ҳамин қадараш ҳам кофист. дар ин ҷо агар чапанашид бигем дӯстонам мешава, барои он ки дар ин ҷо на балки Меланиё, балки Трамп дасти Меланиёро раҳо мекунад ва Меланиё дуюм бор кӯшиш мекунад ки дасти Трампро дорад, лекин Трамп боз дасташро сар медиҳад ва шояд ки Меланиё инро ба назар гирифта дар оянда аз ӯ ягон интиқом гирад. акс гирифтани арӯсҳо бо Путин. челе ки мо дар ин ҷо дида истоем дӯстон, як батальон арӯсҳо Путинро аз чор тарафаш гирд карда ва бо вай селфи карда истодаанд ва шояд Путин аз тарси хело ҳам зиёд арақи бадан карда истода бошад. Ну нахер. Отец. эҳтиром накардани Имронхон Малик Салмонро. вақте ки Имронхон ба Арабистон сафар карда буд, Малик Салмон ба пешвози ӯ омад. лек Имронхон ба назди ӯ мераваду гапи худашро ба тарҷумон мегӯяд, лекин пеш аз оне ки тарҷумон гапи ӯро тарҷума карда ба Малик Салмон расонад, ӯ пуштгардонда аз ин ҷо меравад ва ба Малик Салмон ин кор чӣ хеле ки мо медонем на он қадар писанд меояд. дӯстон, фикрҳои худро ҳатман дар комментария нависед. ба шумо кадоме аз ин наворҳо писанд омад? боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.